ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш таҷе. дӯстон, дар имҷо навбор 12та хона, замин ва квартираҳои арзон омода кардаги бардорон пешкаш шумо мекунем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем бардорон ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. Мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем бардорон. Агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, квартира ки замини фурӯшӣ ки мошини фурӯшӣ, дар номерои имо WhatsApp роҳӣ кунем бардорон. Мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 155 сомону 86 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки бардорон, агар имконият бошад, видеонавори моро дар имотон подлица кунен ва бошад наворо сар мегем то охираш тамошо кунен. аз душанбе ва дигар ҷо заминои арзонам ҳастай. марҳамат. мегзарем дӯстон ба аввалин квартираи фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшонду, роҳи 8, роҳи Қарабулок гузар. бардони азиз, духонага квартира мешавад дар 19 ошиёнаи бардони азиз, 53 квадрати метраи бардони азиз, яъне ки доми 21 этажаи новостройкаи бардони азиз. айни ҳол хона тарафи роҳ нигоҳ мекунад бардони азиз. 3 то лифт дорад, уже лифтояшро мечаспонам бардони азиз. ҷош тайёрай, об светаш ҳастай, атапелени меша мегузаронад, документош ҷавобгӯ мебошад бардони азиз. яъне ки дом уже иҷозатномаи худашро гирифтааст, яъне ки дом уже мумкин аст ки ремонт кардан. айни ҳол 25 нафар уже зиндагӣ карда истод бардони азиз. дигар маълумоти бештарашро аз худашон мегирем бардони азиз. ҳуҷҷатош ҷавобгӯ мебошад. дар наздикияш боғчаи кӯдакона мешавад, 2 то мактаб, 3 то беморхона ва мағоза ва ғайраҳо ҳамаш дар пешаш ҳастай бардони азиз. нархаш 165 000 сомона бо арзонам мешавад ва дар инҷа дар трезашам ҳастай часпонда медиҳанд. дар ҳамин нарх ҳамаш қатъияи нархош ҳисобай. нархаш 165 000 сомона бо арзонам мешавад. рақамошон дар поёни навора метавонен маълумоти бештараша гирен. имо WhatsApp-ам дорад. марҳамат. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ғозималик бардони азиз. 10 сотих замина, 3 дар хона кардаги тайёрай, 1 та калидор дорад бардони азиз. об светиш ҳастай, ошхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхона ҳамаш аста. гирди хона бо семинблок маҳкамаи 12 дагӣ, дарахтои мевадиҳамдан дорад бардони азиз. хона ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан, 100% тайёрай, хона бе ягон камбудӣ. нархаш дӯстони азиз бо маслиҳат мешавад, яъне ки арзон кардан метиҳанд хонара. рақамҳои ака ҳастай, номерои WhatsApp ҳастай, метавонен ё ки дар WhatsApp нависед, ё ки дар номерашон занг занед бардони азиз. срочно фурӯхта мешавад, бо нархи арзонам мекунем гуфтагиай. марҳамат, метавонед маълумоти пурраша гирен. хона барои зиндагӣ кардан 100% тайёра, ҳуҷҷатошам ҳаст, метавонед маълумотша гирен. мегзарем дӯстон ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар бардони дар совхози Кирф 2. 18 сотих замин дар хона кардаги тайёрай, 1 веранд, 1 подвал, об, свет, дарахтони мевадиҳанда дорад бардони азиз. ҳуҷҷатош 100% ҷавобгӯ мебошад бардони азиз. обуш пастиани ҳастай. хонаҳо якташ ремонти беҳтарин кардага, якта дигаш миёнае бардони азиз. бо временка хонаам ҳастай. дигар маълумоти пурраша бардони азиз мега дар инҷа обуш ҳастай, пастиани бе ягон камбудия. нархаш 250 000 сомона бо арзонам мекунем гуфтагиай. рақамҳои ака дар поёни навораста, рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия, имо WhatsApp ҳаст, кор мекунад. метавонед ки маълумоти пурраша гирен, арзон мекунем гуфтагиай. хона ремонт кардаги тайёра, 18 сотих замин. кадомтон агар харидани бошад ё ягон вариант дошта бошед, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг зада ё арзон кунед ё пешниҳод кунед бардорон. марҳамат. ногуфтанам онад ки дӯстон, агар шумо ҳамин хел хона доред, ё ки замин, квартира ки мошини фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар номерои имо WhatsApp роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда ин хел реклама мекунем. мегзарем дӯстон ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Фирдавсӣ, дар поёни Корвон бардони азиз, яъне ки пеши обтои роҳи Калон бардони срочно фурӯхта мешавад. як хонага квартира ҳастай, дар 3 этаж қарор дорад, 34 квадрати метрай, об светиш ҳастай, ремонти беҳтарин кардагай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави ҳастай бардони азиз. дар қарибиш мағозаҳои Калон, мактаб, масҷид, маршрутка ва автобусам меравад, ҳамаш қоидави бардорон. нархаш 160 000 сомона бо арзонам мекунем гуфтагиай. хай
кадом бардорем ки мехаранд метавонед ки бо занг зада маълумоти бештарша айхчон гирен. дӯстон рақамошон дар поёни видео марҳамат метавонед занг занед. агар кадометон дар канали мо обуна нашуда бошед обуна шавем. бардорем азиз як то лайка гузорен, чӣ хонае ки дар дар комментария нависем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ бардорем азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи ваҳш бардорем деҳаи бустон. 13 сотиқ заминай бардорем азиз документош 100% лаби роҳ дай ҳози айни ҳол дар ҳамин замин галантон коридагай дар гирди ванаш уже ҳамсояҳо зиндаги кардисан. обуш ҳастай светчан дар инҷа ҳастай дурага хонаи временкам дохтагиам фақат инҷара ҳамчун замин ҳисоб карда мефурӯшам ба шумо. 13 сотиқ заминай нархш 40,000 сомонай бо арзонам мешавад гуфтагиай. яъне ки хай мо маълумоти бештаршам мегирем. дӯстони азиз рақамошон дар поёни видео метавонед занг занед бо арзон карда замина харем. мегзарем бардорон ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ мо бардорем азиз қарор дорад дар 9 километр. бардорем азиз маълумоти аниқтарашро аз худашон мегиред. духонага квартира як дар якум ошина қарор дорад. 50 квадрати метр бардорем азиз об светош ҳастай ремонти беҳтарин кардагай ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ҳамаш қоидавия хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад. бардорем оби свети гармуш ҳастай ҳамаш қоидавияй. нархаш дӯстон 170,000 сомонай бо савдо карда мешавад. хай кадометон харидор бошед метавонед маълумоти бештарша айҳами рақамошон гирен. рақамошон дар поёни наворай занг зада маълумоти бештарша айхчон гирен. дӯстони азиз лайкотона дареғ надорем. дӯстон дар ҳамин видеонавори моро якта лайки бепулто намонед ва дар комментария нависед ки чӣ хона дар кора. мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда пешкаш накунем. ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшӣ бардорем азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пеши мошинбозор қарор дорад. 6 сотиқ замини бо фундаменташ рехтагия як чандар хона рехтагия бардорем азиз. яъне ки замин барои хона ҳоҷа проекташ тайёрай. нархаш дӯстон 90,000 сомонай. яъне ки бо арзонам мешавад. мо бо моилам дорад гуфтага срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои ака дар поёни видео кадометон ҳамин территория хариданӣ бошен. яъдо бародаре буд ки ай ҳамин территория суроғ карда буд. на варианти хуб дар пеши мошинбозор қарор дорад. уже инҷа дар обсветош ҳастай ҳамин хел маълумот чӣ кардагиан ҳамсояҳо уже зиндагӣ кардесиянд. дӯстон нархшам нархи қиматам нестай 90,000 сомона бо арзон карда мегирем. 6 сотиқай маълумоти бештарша айхчон гирем. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ мо бардорем азиз қарор дорад дар ноҳияи восе дар ҷамоати худоёр раҷабов. бардорем азиз ноҳияи восе 6 сотиқ заминай 3 дар хона кардагай. хона дар теза часпондагӣ ҳастай. камтарак сохтмонаш нопарай не ки мешавад ки уже зиндагӣ кардан мумкине гуфтагай соҳибаш. об светаш ҳастай. бардорем азиз маълумоти бештараша ай худшон мегирен. нархаш 65,000 сомонай бо савдоам мешавад. рақамошон дар поёни видеои кадометон айноҳияи восе агар харидор бошед метавонед маълумоти пурраша гирем. бо як кам аз дигар шебена ва қумам овардагиам бо ягон сохтмони дига агар дар кор бошад мегирем истифода мебарем. ноҳум хонаи фурӯшӣ. ноҳум хонаи фурӯшӣ бардорем азиз ин қарор дорад дар шаҳри бохтар бардорем дар пеши пивозавод. ҳамин хел маълумот 4 сотиқ заминай 3 дар хона кардагӣ тайёрай. хона ремонт дорад. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом гирди хона маҳкамай дарахтҳои мевадиҳанда чойлоби ангур рӯи ҳавлиш уже семент кардагӣ тайёрай. бардорем азиз хона срочно фурӯхта мешавад. 4 сотиқ замин 3 дар хона тайёр. нархаш 200,000 сомонай бо арзонам мекунем гуфтагиай. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои ака дар поёни видео кадометон ай шаҳри бохтар ай пеши пивозавод хариданӣ бошед дар қариби бозор қарибай. дӯстони азиз метавонед маълумоти бештар шагиред ё ки хонара арзон карда харед. марҳамат занг занед. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ навбати мо бардорем қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи каҳлон. бардорем азиз ҳамин хел маълумот. хона новостройкаи нав сохтагиан яъне ки ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. дар 3 сотиқ замин 3 дар хона кардагия. бардорем азиз уже хай хона тайёрай бигем. яъне ки хай бо маълумоти бештаршам мегирен. ошхона ҳоҷатхонашам уже проект кашидаги аст. об свет дорад. гирдуш маҳкамай. нархаш
155,000 сомон барадони азиз бо арзонам мекунем гуфтаги муомилаи хубам дорад. рақамошон дар поёни видео кадомтон аз шаҳри Ваҳдат деҳаи Каҳлон агар хайдани бошед метавонен маълумоти бештарша гирем. дӯстон ин ҳам хеле хона ё ки замин квартира мошин агар шумо дошта бошед барои фурӯхтан метавонед ки дар номари имо ватсап мо рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. 11-ум квартираи фурӯшӣ баъдони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар. дӯстони азиз кадомтон хоҳиш карда будем духонага квартира дар дуюм ошёна қарор дорад. 54 квадратный метри баъдони азиз хона новостройка уже ремонтош беҳтарин кардагиай, ҷош ҷои нағз гуфтаги соҳибош об свет ошхона ҳуҷратхона ҳаммом ҳамаш қоидавиай. дар хона медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ бе ягон камбудиай. нархаш дӯстон 205,000 сомонай бо савдоам мешавад. рақамҳои ака дар поёни видео кадомтон аз шаҳри Турсунзода агар хона пурсида будем квартирай на варианти хуб яъне ки тайёрай хай нархи хона гамедин арзон карда мегиренша. марҳамат, занг занед. мегзарем дӯстон ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. 12-ум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 34 микрорайон баъдони азиз духонага квартира дар якум ошёна қарор дорад. 45 квадратный метр баъдони азиз бо ҳамаи чизу чорааш баъдони азиз яъне ки варианти кредитам мумкина гуфтаги мебинем. дар наздикиаш парк ва мактаб, детский сад, ҳамаш мағоза, масҷид ҳамаш ҳаст гуфтагиай. квартира беҳтарин ремонт кардагӣ аст. об свет, термис, кондитсионер ҳамаш қоидави ошхона ҳуҷратхона ҳаммом бе ягон камбудия. нархаш дӯстон 275,000 сомонай бо арзонам мекунем гуфтагиай, яъне ки фақат харидори конкрет набоша гуфтаги беҳуда занг назанам гуфтаги соҳибош хоҳиш кардагиай. ина варианти хуб. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.